салом алайкум додарову хоҳарон, хушомадед ба видеои навбатии мо ва имрӯз ман ба шумо дар бораи настройка канали YouTube канал сухан хоҳам гуфт. Ин чиз ба ҳамаи шумо лозим аст. Барои онҳое ки ҳамин дар YouTube сару кор доранд, ин чиз хеле лозим меояд. Барои он ки агар ин чизро шумо настрой накунед, метавонед ки каналатон яъне ки пеш наравад. Хулас ин чист. Ҳоло мо дар студияи YouTube қарор дорем. Творческая студия YouTube дар версии барои компютер. Барои дохил шудан ба ин сайт шумо ба Chrome медароед, ба поискаш YouTube менависед. Вақте ки ба сайти якум дохил мешавед, чунин акноро мебинед. Дар болояш ҳамин расми аватар ки мо гузошта шудааст, хулас онро пахш мекунед ва креатор студио гуфтагӣ ҳамин кнопка шай ба фикрам хулас ҳамонро пахш мекунед, ана мехел чиз кушода мешавад. Хулас чӣ хел настрой кардан мумкин аст гӯем. Дар поён мана дар ҳамин четаш ин хел болт расмаш аст. Вақте ки мо инро пахш мекунем, инро бенитон настройки кушода мешавад. Инаш муҳим нест, ҷенерал муҳим нест барои мо, барои он ки дар инҷо ҳамон вақте ки шумо пул кор мекунед, бо чӣ, бо кадом валюта гузаштанаш навишта шудааст. Ин ба мо лозим нест. Дуюмаш channel, ин дар бораи канали шумо гуфта шудааст. Аввалинаш ин региони худро интихоб мекунед. Ман ба шумо мин тавсия медиҳам ки Осиёи Миёнаро интихоб накунед, барои он ки дар мо мин монетизация мавҷуд нест. Метавонед ки дар он ҷо Эрон, хай Бразилия, Америка, дигар давлатҳоро интихоб кунед. Дар инҷаш теги ҳаст, keywords ҳаст. Вақте ки шумо ба инҷо мисол номи канали ман Иззат Миробидов ҳастам. Иззат мисол менависем Иззат Миробидов. Ва вақте ки ҳамин дар поиски YouTube Иззат Миробидов менависанд, ҳамин чизи ман кушода мешавад, яъне ки канали ман мебарояд. Хай ин он қадар важни нест, не ки дар инҷо темаи каналатонро дохил кунед. Мисол хай чӣ менависам? YouTube менависам. YouTube дарсҳои YouTube яъне ки хай хулас дар инҷо дар бораи каналатон чизе ки аст. Мисол шумо дар бораи мошин видео мегиред, менависед мошин. хай хулас дар инҷо ҳамин чизҳоро менависед. Дуюмаш дар инҷо ин чӣ боша? хай хулас дуюмашам ба фикрам он қадар ин аудиториятон аст. Вақте ки шумо ҳаминро аз ёдтон набароред ки вақте ки видео мепартоед, дар он ҷо 18+ видео не для детей ва видео для детей гуфтагӣ аст. Агар шумо 18+-ашро яъне ки интихоб кунед, видеои шумо ба шахсоне ки аз 18 сола болоанд ба онҳо нишон дода мешавад. Ва агар шумо видео для детей кунед, агар яъне ки 18- ин видеотон комментария нахоҳад дошт. Вақте ки яъне ки комментария нависта намешавад, лучше инро вибрат накунед, интихоб накунед. дар ин сеюм пункташ бошад, инҷа подтверждение номераш аст. подтверждение номер аст, ба фикрам ҳамин бед. хай хулас инҷоро подтвердид мекунед. Агар хоҳед дар видеоҳои дигар хай нишонтон метаҳам. Ино якбор транслейт кунем, чи ба русӣ чӣ мешавад. Стандартные функции инаш уже выключено будааст. Инаш право на функсию будааст. Ҳамин функсияҳо яъне ки дастрас аст канали ман. Стандартные функции ин чизҳои оддӣ. Промежуточные функции инаш видео, яъне ки агар шумо инро пайваст кунед, барои ин шумо номери телефонатонро дохил мекунед. номери телефон мана подтвердид номер телефонатонро подтвердид мекунед. Ин ягон хел натарсед, ба инҷа дохил кардан гиред. Видеоҳои аз 15 минут дарозро пафта метавонед ва превью добавит карда метавонед. Дар видеои дигарам ман ба шумо дар бораи видео, яъне ки ҳамон баяш настройкаш гап мезанам. Расширение функсия инаш ба фикри ман ба ман история канала лозим мебошад. Ин история канала ман худумам намефаҳмам. хай сеюм пункташ загрузить настройки по умолчанию. ин мисол шумо вақте ки видео мепартоед, инҷо ба мисол мошин нависем. Агар ки видеоро партоиду аз ёдтон барояд ки ному описаниеша нависед.
худаш ҳамин чизе автоматически ки мошин менависад ба видеото, ин ба чиз ба ман лозим нест. Расширим настройки. Дар инҷо метавонед мисол ина бинед литсензия, стандартни литсензия YouTube навиштага. Агар шумо Creative Commons-ро интихоб кунед, дуто литсензияне ки дар YouTube мавҷуд аст, литсензияш хай чӣ гӯем, хай короче як чиз мавҷуд аст ки агар шумо литсензия стандартни литсензия YouTube гирифтон, агар видеои шуморо дигарҳо истифода бурда наметавонанд. Агар ки Creative Commons гирифтон, агар дигар касо истифода бурда метавонанд. Барои ҳамин ман ҳамин литсензия Creative Commons-ро обычно истифода мебарам. Категорияш инро бинед. Каналатон дар бораи чӣ аст? Дар бораи мошин бошад, автомобили, транспортни средства. Дар бораи мисол инҷа комедия навистагаам, мисол игри, айманозӣ. Инро бинедон. Путешествие, так, дар ҳаминҷа шуда наштарко образование. Мана образование категории ман дар YouTube дар ҳамин каналам, яъне ки образовательный контент аст. Мана образованиеро уже гирифтем. Дар инҷа чӯто пайдо нашудестай? Пайдо мешава. Хулас яздики видео хаин поинша қадар нарасед, барои он ки на он қадар зарур аст. Семаш разрешение мебошад. Дар инҷа шумо метавонед ки хай дигаронро пригласит кунед. Мисол ин аккаунти ман метавонам ки дигар аккаунтамро ҳамин пригласиташро зер кунам, яъне ки аз дигар аккаунтам ҳам инро яъне ки управлят карда метавонам ҳамин каналама дигар карда настройкаша. Ҷа сабшества хай инаш ҳам на он қадар муҳим аст, на он қадар муҳим аст. Инҷам по умолчанию ҳай комментарий на вашем канале баъзо строгови. Короче ин ба фикрам вай аст. Ҳамин гапҳои суханҳои бад менависанд. Суханҳои бад нависанд. Агар ба фикрам ҳамин чиз кор бемедароя, онҳоро далит мекунад. Хай шид бародаро, ҳамин буд настройка кардани канал. Шумо ҳаминро ёдтон набуроред ки ҳамин регионатонро дига кунед. Тоҷикистон, Ӯзбекистон, Қирғизистон намонед, дигар давлат монед, барои он ки ҳамин монетизатсия пайваст мешавад. Хай ки медонад, худо хоҳад баъд аз як чанд солҳо мумкин ҳамин YouTube дар Тоҷикистон ҳам мустаҳкам мешавад ва мо метавонем ки Тоҷикистонро интихоб карда, яъне ки вай кунем, ҳамин монетизатсияро пайваст кунем. Инро бинед. Агар ҳозир ман Украина гирифтагиам, ба ҳамин ин долларчаи монетизатсия мебошад, заработок, мана зарабатывать будааст. Вақте ки ҳаминҷа дохил мешавам, инро бинитон. Дар инҷа ҳамин монетизатсия гуфта шудагиай, чӣ қадарашро ман гирифтам. Дар видеои последнии ман дар бораи ҳамин роҳҳои пулкоркунӣ дар YouTube гирифтагӣ будам. Ҳамонро дароед бинед дӯстон. Акун инро бинед. Мо регионамонро ин кор накардестай ку Украина, Танзания, Тоҷикистон дар куҷои? Ҳа, инро бинед. Тоҷикистон уже нест дар инҷа. ин пештар буд ба фикрам. Хай ҳамин дигар давлатҳоро гиред. Мисол метавонед Соединёни Штати гиред. Сохраниташро зер кунед обязательно дӯстон. Агар инро зер накунед, мон чи корҳое ки шумо кардед сохранӣ намешаванд. Хулас мана ҳамин буд настройка намудани канал. Инро шумо ҳатман вай кунед. ҳатман инро яъне ки чӣ мегӯяд, ҳаминро настроид кунед каналатонро. Агар шумо настроид накунед, каналатон метавонад ки пеш наравад. ғайр аз ин дар ҳаминҷа ина бинед, канал ба дохил мешавем. Инҷанда право на функсию ҳаст, инҷанда промежуточные функсии ҳаст. Мана ҳаминро дидедам. ҳаминҷа ба подтвердид номер телефона менависад. Инро бинед, кадом функсияҳоро ба шумо медиҳад. Агар шумо номери телефонатонро, ин чизи ягон хел бад нест дӯстон, ба ҳаминҷо фақат рақами телефонатонро дохил мекунед ва ба шумо SMS мебиёяд. Шумо ҳамин SMS-ро код мебиёяд, кодро менависед, тамом. Агар шумо ҳамин корро кунед, метавонед ки видеоҳои аз 15 минут бисёрро партоед. Пользовательские миниатюры, инашро намедонам, ва прямая трансляция ва ҳамон стрим мегӯед, стримро яъне ки ёки лайвро пайваст карда метавонед. ғайр аз ин, агар шумо номери телефонатонро подтвердид кунед, инро бинед.
ҳамин ба видеоҳотон шумо метавонед ки мана ин расми видеоро бинед, дидестед ин расми видеоро. Шумо метавонед ки ҳамин расмҳоро яъне ки созеду ба видеотон монед. Агар кати шумо ҳамун номератонро чи подтвердид накардагӣ бошед, уже наметавонед. Инро бинед. Дар ин ҷо мисол расми видеои ман айнхе мемонад, мисол худаш YouTube автоматически сета ҳамин расми видео мемонад, онҳо намешаванд. Шумо мегиред, якто расми зебо месозед, монтаж карда. Ман дар дигар видеоҳоям дар бораи ҳамин чиз мегӯям. Обязательно мегӯям ҳамин ба дароед каналро подписака шавед, обуна шавед, лайк кунед бародаро ва видеоҳои дигарамро тамошо кунед. Ҳамин чизро монда метавонед. Хулас дӯстон, ҳамин буд настройка намудани канал. Инро ҳама каса иҷро кунед, обязательно иҷро кунед, барои он ки ин ба ҳамин каналатон пешрафташ хеле чӣ мекунад, ёрӣ мерасонад. Хулас дӯстон, ба ҳама хайр, эҳтиёт кунед, согъу саломат бошед.